салом дӯстон, номам Саъдӣ ва ин забони омӯз аст ва имрӯз мо бо шумо фарқ байни калимаҳои матч ва мениро меомӯзем. калимаи мени дар забони англисӣ ба тоҷикӣ ҳамчун бисёр тарҷума мешавад, аммо мени истифода бурда мешавад бо исмҳое ки онҳо ҳисобшавандаанд, яъне онҳо ҳисоб кардан мо метавонем. Масалан, тухм, одам, мошин ё ягон чизе ки ҳисобшаванда аст, онро 1 дона, 2 дона, 3 дона гуфта мешавад. Масалан, how many students are in the classroom, яъне дар синфхона чанд донишҷӯ аст. Яъне мо донишҷӯ ҳисоб карда метавонем 1 донишҷӯ, 2 донишҷӯ, 100 донишҷӯ ё ин ки 56 донишҷӯ, онҳо ҳисобшавандаанд. Ё ки how many eggs did you put on this salad, яъне ту чанд тухм дар ин салат гузошти. Мо тухм ҳам ҳисобшаванда аст, 1 дона, 2 дона мешавад ва мо онро бо истифода аз мени пурсида метавонем. Ва калимаи дигар, синоними калимаи мени матч аст. Матч ҳам дар забони тоҷикӣ ҳамчун бисёр тарҷума мешавад, аммо матч истифода мешавад бо исмҳое ки ҳисоб нашавандаанд. Масалан, исмҳое ки мо онҳоро ҳисоб карда наметавонем ба монанди об, шир, қум ва амсоли инҳо. There are much of black points left. Дар он ҷо ранги сиёҳи бисёре боқӣ мондааст ва амҳоли инҳо. хулоса, мени истифода бурда мешавад бо исмҳои ҳисобшаванда, одам, тухм ё чизе ки 1 дона 1 донаанд, ва матч истифода мешавад бо исмҳои ҳисоб нашаванда, исмҳое ки мо онҳоро ҳисоб карда наметавонем. ин буд фарқ байни матч ва мени. Бо забони омӯз бошед. Бай.